салом дӯстон, чанде пас дар томи экранҳо филми нави футболӣ мебарояд. номи он Капитанҳои ҷаҳон аст. Ин филми ҳуҷҷатӣ аст, ки ширкати Netflix онро ба навор гирифт. Он дар ҷараёни чемпионати ҷаҳони соли 2022 сабт шуда буд. Филмбардорон на танҳо ба бозиҳо, балки ба футболбозон ҳам дастрасӣ пайдо карданд. Ин маънои онро дорад, ки мо дар ин филми ҳуҷҷатӣ мусоҳибаҳои бозингарони саршинос ва чеҳраҳои сафи якуми футболро хоҳем шунавид. Пеш аз ҳама ба ҳамаи мухлисони сершумори футбол мусоҳибаи Криштиану Роналду ва Лионел Месси аҷиб аст. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. Дӯстон, бисёре аз чемпионатҳо ба танаффус рафтанд, аммо апел намемонад, ки мо зиқ шавем. Астон Вилла ба меҳмони МЮ меравад. Ман Сити қувваи худро бо Эвертон месанҷад, а Брайтон дар майдони худ Тоттенхемро пешвоз мегирад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Филмбардорон аз аввали чемпионати ҷаҳон то охири он ба сабти ин филм банд буданд. Ин маънои онро дорад, ки ҳамаи афтиданҳо ва хистанҳои бозингарони мунтахабҳои футболиро мебинем. Лаҳзаи бохти Португалия аз Марокаш ва гиряҳои Криштиану Роналдуро ҳама то ҳол дар хотир дорем. Ҳангоме ки ӯ пас аз садои ҳуштаки довар бо чашмони пур аз ашк ба утоқи либосовозкунӣ рафт, чандин мухлисон бо ӯ гиря карданд. Лаҳзаи асосии финал ҳам то дергоҳ аз хотирамон гум намешавад. Хетрики Мбапперо ҳар мухлиси футбол ба ёд дорад. Лаҳзаи тамом шудани финал ва пеналтии ғалабаовар, лаҳзаи ба замин аз хурсандии афтидани Лео Месси на танҳо дар мағз, балки дар дили ҳар мухлис ҳам мондааст. Ҳангоме ки шайхон ҷомаеро ба тани Месси пӯшониданд, бусаи Месси ба болои ҷоизаи ҷоми ҷаҳон, ҳамаи он лаҳзаҳое ҳастанд, ки мухлисон мисли воқеаи дирӯза дар ёд доранд. Ҳама ин ва боло аз ин чандин воқеиёти дигари мусоҳибаҳоро дар филми ҳуҷҷатӣ Капитанҳои ҷаҳон хоҳем дид. Рӯзи оғози пахши ин филм рӯзи 30 декабр дар назар аст. Каме бештар аз як сол баъди чемпионати ҷаҳон филми ҳуҷҷатӣ дастраси тамошобинон мешавад. Леонардо Бануччи бо эҳтимоли ғолиб ба Италия бармегардад. Дастаи Рома хоҳиши калони ҷалб кардани дифогари итолиёвиро дорад. Айни замон гуфтушунидҳо дар ин самт оғоз шуда хуб ҷараён доранд. Ҳарчанд кор дар самти ҳалли ин масъала нав оғоз шуда бошад, ҳам хеле хуб ҷараён дорад. Худи футболбоз ҳам ба ин гузариш нигоҳи нек дорад. Ӯ дар дастаи Унион Берлин айни замон на он қадар зиёд бозӣ мекунад. Чанд муддат осебҳо ҳам зиёд Бануччиро ғам медоданд. Директори асосии варзишии дастаи Рома Тиаго Пинто шахсан ба ин масъала машғул шудааст. Ба Жозе Маурино дар Рома чунин дифогар намерасад. ҳарчанд ҳимоятгари итолиёвӣ сину солаш ба ҷое расида бошад, ҳам ӯ то ҳол метавонад дар сатҳи баланд бозӣ кунад. Аз Арабистони Саудиям пешниҳодҳо ба Бануччи буданду ҳастанд, вале ӯ мехост дар Аврупо монда карьерашро дар сатҳи баланд идома диҳад. Унион ҳам дар Лигаи Чемпионҳо ва ҳам дар Бундеслига кораш хеле бад аст. Дар Аврупо дастаи шаҳри Берлин аз гурӯҳ набаромад. Дар чемпионати дохилиям Бануччи ба ин даста ягон кӯмак карда натавонист. Минбаъд яке аз намояндаҳои асосии дифои итолиёвӣ дар солҳои даҳуми асри ҷорӣ метавонад карьерашро дар ватани аҷдодии худ идома диҳад. ПСЖ дифогари нав мехарад. Ин Лукас Бералдо мебошад. Айни замон ин ном ба мо шумо чизе намегӯяд, чун то ин дам бозингари бразилӣ дар чемпионатҳои аврупоӣ бозӣ намекард. Бералдо танҳо 20 сол дорад ва то ҳамин дам шарафи дастаи Сан-Паулуро ҳимоя мекард. Ҳамчунин ӯ дар ҳайати мунтахаби то 20 солаҳои Бразилия баромад мекунад. Фабрицио Романо аллаки ин овозҳоро тасдиқ кард, яъне то расман шудани ин хабар рӯзҳои ба шумор монданд. ПСЖ акнун такя ба бозингарони ҷавон мекунад. Дар ҳар мавқеъ бозингарони ояндадор оҳиста хайрдорӣ карда мешаванд. Барои ҷалби ин футболбоз дастаи ПСЖ бо чанд клуби дигари аврупоӣ мубориза мебурд. Яке аз рақибони асосӣ дастаи Ливерпул буд. طبق خبرها مرسیدی‌ها چند تلاش به دست آوردن برالدو را کردند ولی از جهت مولوی طلبات سان پائولو را قانع نکردند. دسته دیگر فعال در جلب این حمایتگر زنیت روسیه بود. پیتری‌ها نرخ معلوم را با سان پائولو گفتند گپ سر 18 میلیون یورو میرفت و اما برزیلیا از 20 میلیون کم با هیچ کس گپ نمیزدند. پس‌ر مبلغ طلب کرده آنها را به مشکلی پرداخت میکند. گزارش برالدو با پس‌ژ کورسکی از آن روی گریز نیست. پس از چند روز خبر رسمی رو هم خواهیم شنید.
Элиф Элмаз бозингари дастаи Лейпциг шуд. Ин хабарро метавон расман гуфт. Дар ҳайрат намонед ки ин чӣ гап аст, ҳоло рафзанаи трансферӣ кушода нашудаасту шумо аллаке аз трансферро расман мегӯяд. Бале, рафзанаи трансфери рӯзи 1 январ кушода мешавад, вале то он дам дастаҳо ҳақ доранд ки бо футболбозон дар бораи гузаришашон маслиҳат кунанд ва расман онҳоро бозингари дастаи худ намоянд. Бо кушода шудани рафзана трансфер амалӣ мешаваду халос, яъне 99% кор то 1 январ аллакай ҳал мешавад. Элиф Элмаз то ҳамин дам бозингари Наполи буд. Ӯ футболбози хатти нимҳимояи марказ мебошад, вале дар Неапол ӯро дар канор истифода мебурданд. Ин ба сифати бозии Элмаз таъсир расонд. Акнун дар Лейпциг ӯ метавонад бозии хости дилашро нишон дода дар мавқеи дӯстдоштаи худ бозӣ кунад. Бисёриҳо ӯро ҷойгузини арзандаи Эмил Форсберг мешуморанд. Нархи гузариши нимҳимоятгар ба РБ Лейпциг 25 миллион евроро ташкил медиҳад. Шартномаи Элиф Элмаз то тобистони соли 2029 муҳлат хоҳад дошт. ба ҳамин тамом боридорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.